Муҳаммад Тағоев, бо як минутаи дигар видео, агар номус дошта бошӣ, мебурӣ барои именно қазияи хоҳари Лайло гап мезанӣ. Ман медонам, ки ҳамаи шумо ба ном мухолифи тоҷик беномусе. Марҳамат, як минута видео Муҳаммад Тағоев дар Фейсбук сагворӣ меҷакӣ. Мо интизори видеои шумо ҳастем. Ман медонам, ки гап зада наметонӣ, барое ки фарзанди Муҳиддини Кабирии зинокор тра пул додагӣ аст, 800 евро. Ё ки ман дурӯғ мегӯм? Шарипов Ҷамшед мега. Ман ҳама чиро медонам, Муҳаммад Тағоев. Агар дурӯғ боша, мебурой, як минута видео мекунӣ именно зидди фарзанди Муҳиддини Кабир.